шерой нар $1200 6 ҷои дига мондагиа рӯзи 25 кадом нафарое ки умра омаданиен иними шанси беҳтарин 1200 рубл ду ва хӯрок ҳам дар Макка ҳам дар Мадина, экскурсия ҳам дар Макка ҳам дар Мадина, боғи хурмо зиёфат амри маъруф мешавад, дар онҷа дарс мегзаранд ҳам дар Макка ва ҳам дар Мадина. гостиницаҳои наздиктарин тоза озода шароитош ва анамихел дар Мадинарам шароитош бениҳоят шароитои хуб айни масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамихел рӯ парӯш гостиница буна ҳами трезар ҳамихел ҳуй мекунӣ масҷида мебинӣ масҷиди пайғамбара Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. дар Маккарам боша бениҳоят наздиктарин гостиницаҳое ҳастанд ки ҳами 2 минута то дурни масҷидул ҳарама мерай мебиёй, 2 минута мери 2 минута мегарди мебиёи тоист. нигоҳ кунед рақамое ки дар рӯи экран мондагиам рақамои гӯем соҳиби ҳами ширкатай. кадом нафарое ки иними ҳозир занг мезанену ҳами 6 ҷора зайнид мекунен як скидкаи грандиозни дига иншоаллоҳ айноми Исмоил ҳами занг заден гӯем ки айноми Исмоил тоҷик тамом иншааллоҳ ки худам бо дар ҳамиҷа пешвозтон мегирем, худам бо дар ҳамиҷа қабултон мекунам, бо дар ҳамиҷа худам гуфтигӯ гапо хизматтон мекунам иншааллоҳ.